салом алейкум бародарои азиз, чӣ ки дархост омадагӣ буд айраи калон сар када раи балинсарам сиёнка кунем. Бародарои азиз, раи калонай намози шом шудеста афто уна шишт ози намерем тарафи раҳи чи балинса. бародарои азиз, дархосто мешавад, хоҳишо мешавад ки фалон ҷоҳоро ба навор бигирем, сиёнка кунем, партоем хайна камтар ториктарай ба фигирам яне ки созай хай дида мешавад, шинохта мешавад. ина ҷа моста намкадагиам ина о рафтиса. хуб бародарои азиз, на ободиёи кишвар чӣ ки хитон шоҳидем мебисем. не тараф бародарои азиз остановкаи панҷум замушка. ина агар хоҳем тарафорам я ба навор мегирем. хай заказ шудагия ки қишлоқи ана шӯриёна сиёнка кунем, неки оли барои қишлоқи шӯриёна ба навор гирифтан оли маблағ пардохт шудагӣ нестай, сармоягузор пайдо нашудай. ана кадом нафаре ки сармоягузорӣ кунад мо чӣ ҳатман ба навор мегирем, деҳҳои хостагии шуморо мепартоем. хуб ин инҷа заправкаи калон. на бародарои азиз, як тане дута атм банкомати душанбеситӣ маблағ гирифта мешавад инҷа. хуб ин инҷа мегардем ози бо тарафи раи калон оҳиста оҳиста мерем сини балнеса. бародарои азиз, хоҳишотон боша, кадоме ки дар ғарибия қишлоқҳошон ёд кардагия метавонанд дархост монанд, комментарияда бинависанд ки масалан фалон қишлоқ моро ба навор бигира, мо ҳатман чӣ иҷро мекунем, ба навор мегирем. хуб бародарои азиз, инҷа шоҳрои калонай сини бозорчаи уялӣ мерай. ина хай хитон бинен ҳама ҷо кор кардааста. имрӯз ободиай мисол барои як тахта ё ки барои шифр ҳоҷат нест ки ба шаҳри душанбе бирен, ба ҳисор бирен, ба қирғам бирен. ҳамин чизе ки дар корай шумо метавонед ки ай ҳамиҷа дастрас кунед, харидорӣ кунед. не тараф дамина навигариҳо бисёрай. ина бародарои азиз, инҷа навиштиянд ки шукронаи истиқлоли кишвар мекунем. ҳамаи ҳамин ай тинҷиай, ай ободиай, ҳамин ободиҳо ҳамаш сарчашма мегиранд ай истиқлолият. ина бародарои азиз, неҷам нав сохтастиянд, иншаалло ки ягон вақтҳои наздикда кор намедрояд. ина бародарои азиз, мошиниҳоро автомат кардастиянд, навор хубай метова ҳамаи ҷо. ҳозир иншаалло то мехӯрем ба чӣ раҳи балинса. бародари азиз, ҳатман подписатсия ки видеоро поделитсия ки бародаро да тамошо кунанд, лайкҳоро бимонед, комментариҳоро бинависед. ина магазин дидем бародари азиз, дар як ҷо дута сета қариб магазин фаъолият дорад. инҷа шустушӯи нақлиёт. барои ҳамин бародарои азиз, ҳатман бидроед. ина чӣ хеле ки хоҳиш карда будем раҳи балинса. бародарои азиз, кадоме ки ай раҳи балинса бачаҳои ғариб, ина зинда бошен, ина кӯчатона бубинен, ана бидроен, каналда ҳатман подписатсия кунед, лайкҳоро бизанед. иншоалло бо қишлоқҳои ки дархост мешаванд мо чӣ ҳатман ба навор мегирем, ба сами шумо мерасонем. бародарои азиз, инҷа кӯчаи балинса, ина хонаҳои нав сохтагианд, зиндагии ҳама чӣ хеле ки шоҳидем хитон қариб ки хубай, беҳтарай. ина қариб даҳандари балинса расидем. ба фикр моли бо хоҳишо дархосто мешавад ки дарини балинсарам ба навор мегирем, лекин ҳоли не. кадом вақте ки дархост мондан, мо ҳамон вақт баъд чӣ дарини беморхонарам ба навор мегирем, ба шумо мерасонем. бародари азиз, ина хоҳиш карда буди қишлоқ табубин, деҳа табубин, агар зарраи ҳамо шуморо хирсанд кардагӣ бошем дар ҳамин кор, чӣ мо ҳам
хирсандем. Ина бародарои азиз, як ҳама ҷоро ба навор мегирем. Бубинед, ина дарахторо бинед, чӣ хушрӯй. Ина инҷа наздик шудастем, ина балинсада. Ина бародарои азиз, ҳозир бо аиса гаштанам, як бор ман ҳамин кӯчаро сёнка мекунам. Хитон бубинед. Ина бародарои азиз, марамад. То даҳан дари балинсара дархост шудагия ки ба навор бигирем. Ина бародарои азиз, ин тарафам кӯча мерава. Ба фикрам вақтш дараи калон будагия, уна нигоҳ кунед, ҷиқидагиам танг шудагия, раҳча ӯзи. Ина бародарои азиз, чиқале ки хоҳиш кардем, то даҳани дари балинсара чӣ мо ба навор гирифтем. Ис бо аврад намегардем, ба ҳамон тарафе ки омадем, ин қисмати хонҳоро бояд бо ба навор бигирем. Шумо дар нишон бутем. Ина бародарои азиз, мегӯянд ки Тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. Аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. Саломат бошед бародарои азиз.